дар Тоҷикистон мусодираи маводи психотропӣ ё нашъаи сахттаъсири синтетикӣ қариб 60% афзоиш ёфтааст. дар ин бора Самад Зафар, раиси Оҷонсии мубориза бо қочоқи маводи мухаддир хабар дод. Мусодирае ки дар соли 2024 кардагем нисбати соли 2023 41% маводҳои сахттаъсири синтетикӣ зиёд шуда, яки метамфетаминро ташкил метиҳад, ҳамаш истеҳсоли Афғонистон. Муҳаммадраҳим Набизода, сарпизишки бемориҳои нашъамандии Тоҷикистон, як сабаби зиёд шудани маводи психотропии синтетикӣ дар кишварро ба он бастагӣ дод, ки пеши роҳи дигар моддаҳои нашъадор гирифта шудааст. бояд қайд кунем, ки яке аз дастовардҳои ҷумҳурии мо таи солҳои охир аз он мисол нишони он аст, ки ҳамин маводҳои гурӯҳи опиоидҳо ба монанди героину, афюну дигар маводҳои нашъадор дар ҷумҳурии ҳозир қариб ки дастрас нестанд. афзоиши қочоқи маводи психотропии синтетикӣ аз Афғонистон ба Тоҷикистон дар ҳолест, ки раиси Оҷонсии мубориза бо маводи мухаддир гуфт, бо мақомоти имрӯзаи Афғонистон ҳамкорӣ надоранд.